салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё, шумо қарор доред дар канали бар стратегӣ ва дар ин ҷо танҳо хабарҳо дар бораи дастаи каталонӣ мебарояд. Имрӯз мехоҳам барои шумо интервюи калони Роналд Куманро пеш аз бозии Севиля дар полуфинали ҷоми Испания пешниҳод кунам ва ҳамчунин як-ду хабар дар бораи Лионел Месси. Бозингари аргентинӣ ягон видеои мо намегузарад, зеро аз пушти бозингари беҳтарини ҷаҳон ҳама вақт гапу калочҳо бисёр аст. Аз шумо мухлисони Барса ягона хоҳиши мо ин аст ки дар ин видео лайк монед ва агар дар канал обуна набошед, ҳатман обуна шуда зангулачаро зер кунед, зеро ҳама вақт аз хабарҳои дастаи дӯстдоштаатон бохабар хоҳед шуд. Акнун дар ягон ҷо баъзур шинед, мо бошад сар мекунем. баъд аз он ки френс футбол акси Мессиро бо пироҳани ПСЖ ба маҳзари он баровард, дар Каталония қариб буд ки қиёмат барпо шавад ва намояндагони Барселона роҳбарияти ПСЖро ба ноэҳтиромӣ нисбати Барселона ва худи Месси гунаҳгор карданд. Маурисио Почеттино, сармураббии ПСЖ, дар бастагӣ ба мавзӯъ гуфт ки мо ягон вақт ба касе беэҳтиромӣ накардаем. Бозингарон метавонанд миёни худ ҳар масъаларо баррасӣ кунанд, хоҳ бозингарони Барса бошанду хоҳ аз Реал ва дастаҳои дигар. Ин ҷо ягон беҳурматӣ нисбати касе нест. Почеттино ҳамчунин гуфтааст ки дар ин гирӯдор бояд френс футболро аз ПСЖ фарқ гузошт. Бояд гуфт вақтҳои охир Анхел Ди Мария, Андре Эрера, Леонардо Паредес ва дигар бозингарони ПСЖ дар ин мавзӯъ андешаҳои худро иброз доштаанд. дӯстон, рӯзи 10 феврал Барселона боз дар меҳмонӣ ба Севиля сафар мекунад, аммо ин маротиба бо Бетис Нею бо худи Севиля дар полуфинали Кубоки Испания бозӣ дорад. Дар ин рақобат ширкати Адини Ксбет ба ғолибияти дастаи каталонӣ боварӣ дорад. Аз ҳамин сабаб ман дар онҳо ставка мемонам. Шумо бошад интихоботонро худатон кунед ва ногуфта намонад. Ва ссилкаи комментария буда даромада бо промокоди бар стратегӣ дар аввалин ставкаи кардагиатон соҳиби $100 гардед. Имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. Федератсияи байналмилалии футбол ва омор рӯйхати беҳтаринҳои 10-солаи охирро тартиб дод ки дар он форварди Барселона ва тими мунтахаби Аргентина Лионел Месси мақоми аввалро гирифт. Бозингари Ювентус ва мунтахаби Португалия Криштиано Роналдо дар ин радабандӣ мақомдори зинаи дуюм гашт. Бовар кунед, ҳамин муқовимати Мессию Роналдо аз муқовимати Трампу Байден монданӣ надорад. Бояд гуфт ин рӯйхат дар марҳилаи аз соли 2011 то соли 2020 тартиб дода шуда дар овоздиҳи 150 давлати олам ширкат ваҷдааст. Ана рӯйхати пурраи ин радабандӣ: якум Лионел Месси, дуюм Криштиано Роналдо, сеюм Андрес Иньеста, чорум Неймар, панҷум Серхио Рамос, шашум Мануэл Нойер, ҳафтум Роберт Левандовски, ҳаштум Ҷанлуиҷи Буфон, нуҳум Златан Ибрагимич ва даҳум Лука Модрич. Сармураббии Барселона пеш аз бозӣ бо Севиля дар нимфинали ҷоми Испания атрофи ин бозӣ ва чанд мавзӯи дигар андешаҳои худро иброз дошт. Аз ҷумла ӯ дар бораи бозии Пагоина гуфт: ин муқовимат аз ду бозӣ иборат аст. Муҳим аст ки мо пагоҳ ғолиб оем. Мо онҳоро хуб медонем ва ин бозии хеле олӣ хоҳад шуд. Ҷароҳатҳо барои он рух медиҳанд ки бозингарон аз лиҳози физикӣ омода нестанд. Ман бозингаронеро ба ҳайят мегузорам ки пурра омода бошанд. Ҳоло вақти таваккал кардан нест. Айни замон барои мо 8-9 бозингар намерасад. Аммо ҳама масъала роҳи ҳалли худро дорад. Агар мо Де Йонгро дар мавқеи муҳофизатгари марказӣ гузорем, дар миёнаи майдон чизе намерасад, аммо мо бояд ин масъаларо ҳал кунем. Беҳтараш бозингаронро ин ҷо гузоштан лозим ки ба ин мавқеъ одат карданд. Номи Месси дар обложкаи френс футбол, ман намедонам чаро онҳо ин гуна рафтор мекунанд. Агар онҳо мехоҳанд бо Лео гап зананд, бояд худашон биёянду суҳбат кунанд, на мураббиро аз Леон равон созанд. Фикр дорам ин мураббӣ дар маҳзараи он буданро дӯст медорад. Мо ҳозир дар ин бора андеша намекунем. Фикри мо ба бозӣ бо Севиля ва бозии Лигаи Чемпионҳо ки сешанбе баргузор мешавад банд аст. Ман аз бозингарони худ ифтихор дорам. Ман шодам ки мо ба роҳи мубориза барои чемпионӣ баргаштем. Албатта барои мо чанд бозингари калидӣ ва лозима дар мавқеъҳои алоҳида намерасанд. Рақобат ҳанӯз пурра таъмин нест, аммо нигоҳ накарда ба ин мо бозии худро ёфтем. Муҳим аз ҳама мо ба худ боварӣ пайдо кардем. Нуқтаи муҳими дигар ин мухлисон ҳастанд ки ҳамеша моро дастгирӣ мекунанд. Барои ман хеле муҳим аст ки мо дар самти кӯмак барои пешгирӣ аз коронавирус ё эмгузаронӣ чӣ коре кунем. Албатта ин қарорро бояд президенти клуб қабул кунад, аммо ман фикр дорам ки мо бояд чизе кунем, зеро ин масъала хеле масъалаи муҳим дар олам аст. Оскар бозингари ҳайати аввалия аст. Ӯ дар мавқеъҳои гуногун бозӣ кардааст. Бо кӯмаки ҳамдастаҳо бозии ӯ хеле хуб шудааст. Ман ба ӯ бовар дорам ва бидуни ягон дудилагӣ ӯро дар бозӣ бо ПСЖ ба майдон меорам. Муҳим ин аст ки даста аз як бозингар вобастагӣ надошта бошад. Мо дастаем ва хати ҳуҷуми мо хеле боқувват аст.
бозингарон дар мавқеи худ медонанд ки чӣ кор кунанд. Ягон даста мисли Барселона ҳолатҳои хавфнокро ба вуҷуд намеорад. Мо беҳтарин бозингарони оламро дорем. Самуэл Умтити дар ҳолати хуб қарор дорад. Дар рӯйхати бозингарони бозӣ аст ва мо мунтазам ҳолати ӯро назорат мекунем. ӯ сифатҳои хуби муҳофизатгари марказиро нишон дод ва ин моро қаноатманд мекунад. ба ман маъқул аст ки сараввал дар сафар бозӣ кунам, бефарқ ба он ки мухлис ҳаст ё на. ба қарибӣ мо бо Севиля се бозӣ мекунем ва ин дастае аст ки аз ҳариф зиёд талаб мекунад. Севиля бисёр дастаи хуб аст ки бозингарони беҳтаринро дорост. дар зинои болои ҷадвал ҷои доштани даста гувоҳ аз гуфтаҳои болост. мо бошем аз худамон вобастагӣ дорем. мо бояд тӯбро таҳти назорат гирем аз хати дифоъ ба ҳуҷум гузарем. агар дар сатҳи худамон бозӣ кунем ҳариф зиёни зиёд хоҳад дид. мо ягон вақт фурсати муносибро истисно намекунем. айни замон Араухо тавбат мегирад ва мо бояд интизор бошем ки ӯ кай пурра барқарор мешавад. мо онҳоеро ба майдон меорем ки ҳолати физикии хуб доранд. Дес худро нороҳат ҳис мекунад, ҳарчанд ки чанд муддат аст ки бозӣ мекунад. мо ӯро дар рӯйхат ҷо намедиҳем то он замоне ки нороҳатӣ аз байн наравад. ин ба бозӣ бо Севилия ва ҳам ПСЖ тааллуқ дорад. замоне ки ман дар Аякс кор мекардам, Златан онҷо бозӣ мекард ва ӯ ҳамагӣ 19 сол дошт. ҳатто дар он замон ӯ беҳтарин сифатҳои футболбозро доро буд. баъдтар ӯ яке аз беҳтарин ҳамлагарон шуд. ӯ рӯҳи ғолиб дорад ва айни ҳол ниҳоят бозингари зарурӣ барои серия А мебошад. ӯ қариб ҳамаи чизро ба даст овард ва ин ҳаққи ҳалолии ӯ аст. Месси беҳтарин бозингар дар таърихи футбол аст. мушкил аст ӯро ба Кройф ва Марадона қиёс намудан. чизе ки ман дар таи 15-20 соли ахир дидам ва ҳама ҳисоби ҷоизаҳои ба даст оварда, ин комилан чизи дигар аст. ба ҳамин таом дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.